Onday hayotobara muna kameram kocha kış mekinim peşid megirim yormuş. Didiya kaxiyunacha ruy rushod qati ubacha raft mara kishdat kard. меъмати мо 3 миллион бор гуфта будем. Кай гуфти ака? миллион бор мегуфтем ку ҳамин рӯзо. Хай майк ҷумедони ҳарром авхали мекунам. Ма ба хотиру лабои кора кардам не ки ӯ ҳарром кидат кард мара. ҳамаш хуб мешавад. Ранги ӯ дига ман намеём да ягонҷо. Леон на тобара ғамзада нашадаи ҳаёт. и ошиқо беҳуда реперис наштам, мерам реперис мешавам. наша илтимос. ака Сара вайрон накун.